бародаро се намуд телефоне ки ба қуввати зурай ва шумода тавсия метим ай компанияи Samsung агар шумода Samsung маъқул боша. И модело чӣ моделоянд? Модели S21 FE 5G 8 ба 128 30,000 рубл. Телефони гизалаи зур, удобни, майда ки аккуратни барои шахсое ки телефони майдаи шустрия нағз мебинанд ин телефона. Инишам яке аз телефонҳое ки среднияй, на калони бадай, на майдаи бадай, иш S23 FE 8 ба 128 32500 рубл. Телефони шустри нағзаишам. Я дизайнш вообще дигай, а иш дигай. Коркни ҳардуш каси мешиноса флагмана медона ки коркниш зурай, и ҳардуш флагманда ҳисоб мехӯрад ва Samsung A55 8 ба 256 34500 рубл. Телефоно ҳамаш нав, пачка, оригинал, 1 сол гарантия дорад. Номеро дар рӯи экран барои харидорӣ ва барои саволо. Худо нигаҳбон, саломат бош.